ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту бародарон, апаву хоҳарони ки айни ҳол моро тамошо кардед. Саломи хидмат ба ҳар як бародари ғариб, ба ҳар як бародари ҳамватани худамон, ба акай бобоҷон, ба акай Мансур, ба акай Исмоил, ки мақсад ҳамин акаҳо ва дигар ака ҳама шаҳр нест номои ҳама бародарои азиз, ҳамин бародар ба мо муроҷиат кард ки ҳамин хел шароити базбин барои кӯдак срочни мақсад лечение дикардан дар кор. Бечораи кӯдак ана дар сараш травма дорад, шишаш ана об гирифтагиам. Бародарои азиз, илтимос кӯмакҳои худтонро мерасонем. ҳозир як бародар як 3-4 сухан мекунад, бо ма ҳамаи чимша нишон метиҳам. Илтимос бародаро видеоро бисёр мекунем. Акайҷон гарда худя бор. Салому алейкум ба ҳамаи бародарон, ба ҳамаи хӯҳару апаҳо. Хеле фарзандам мо лечение овардам Москва. Дар больница хоб буд. 7 рӯз хоб кард. Хай 100 000 зиёд пул рафт. Мисол сум нарасид, сум тамом шид, сум нарасид, дар больница ҷавобш доданд. Коми метавонад, чанд чиз метавонад, ай барои Аллоҳ кӯмак накиям, бачаи ма шифо биёбад. Бародарои азиз, гапа кӯтоҳ мекунем. На бародарои азиз, нами диски сари ҳами додараки Билолҷони 10 сола ҳаста. Инаи бошад дар рошан нишонтон метиҳем. Анаи сари ҳами додарака ҳама тараф намуд сари ҳами мақсад чӣ кардагиян, рангин кардагиян. Ино бошад коғазое ки ҳами ай духтур ай Тоҷикистон айҷа ҳамаҷа ҳамаш ҳаста ки коғазое ки ҳами додараҷони моро Билолҷона мақсад лечениёша ҳами қадар як ҳафта хоб кардагия 100 000 зиёд гирифтагиян дар Россия. Барои бародарои азиз, ҳами бародар монда ба хотири леченияш 500 000 пул лозимай. Бародарои азиз, лен карта мебурад номеро ба номероша ва ба номерои ҳами бародармон Абубакр Ҳалимзода. Инаи карташа, инаи паспортш ҳамаш ҳаминҷо ҳаста. Аз ҳаматон хоҳиш бародарои азиз, акаҳо, додарои азиз, кадоми чанд қаймати аз барои Аллоҳ чанд қаймати фарқият нест ки 1 рубля, 2 рубля, 100 рубля чанд қайматини фақат ба хотири Аллоҳ. Бародарои азиз, ҳами бародармона дастгирӣ мекунем ки тоқаш намемонем. ва Билолҷони дасолара ки масъала лечение кардан кор ҳама каса якҷоя мешем. ва ҳазор раҳмат ба акай бобоҷон, акай Мансур ва акай Исмоил ва дигар касе ки дар ҳамин саҳмихча мегузора ва дастгирӣ мекунад. ҳаматон дар ҳазор раҳмати калон. Худованд нигоҳбонтон боша. илтимос видеоро паҳн кунед ки бародарои хайр тезтарак расонем. бародармона бо абрана больница барем, бо лечение давом бута додаракмон ки тезтарак шифо биёбад. боқӣ сарбаланду хонаобод бошем. ҳазор раҳмат барои дастгиритон.